салом дӯстон, соли 2024 оғоз нашуда аллакай гап-гапи ҷоизаи туби тилло мебарояд. Номзадҳои асосӣ аллакай маълум ҳастанд, вале саросима шудан дар кор нест. Инҳо танҳо номзадоне ҳастанд ки айни замон беҳтаринанд. Фаворити асосӣ ин Ҷуд Беллингем аз дастаи Реал Мадрид мебошад ки ба пиндошти бисёриҳо айни замон беҳтарин бозингари олам аст. Дар зинаи дуввум Харри Кейн қарор дорад. Ӯ пас аз ба Бавария рафтанаш дар Бундеслига голҳоро қопча мезанад ва яке аз беҳтаринҳо дар чемпионати Германия аст. Нафари сеюм Килиан Мбаппе аст. Ӯ чун ҳар вақта дар сатҳи баланди худ бозӣ дорад ва аммо то он вақте ки ӯ дар дастаи ПСЖ бошад, гирифтани туби тилло барои ӯ хеле мушкил мешавад. Дар соли 2024 чӣ гап мешавад ҳеҷ кас намедонад. Шояд ин бозингарон аз саф берун шаванд. Шояд Беллингемро аз 10 гуна дур бинем. Ин танҳо рӯйхати аввал аст. То варианти охирин чандин гапу чап мешавад ва шояд номҳои навро бинем. Дар видеои имрӯза мо ба ҳамин мавзӯъ таваҷҷӯҳ мекунем. Агар то охир моро ҳамроҳӣ кунед, маълумоти зарурӣ ба даст меоред. Лайки қиматбои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, бисёре аз чемпионатҳо ба танаффус рафтанд, аммо АПЛ намемонад ки мо зиқ шавем. Астон Вилла ба меҳмони МЮ меравад. Ман Сити қувваи худро бо Эвертон месанҷад, а Брайтон дар майдони худ Тоттенхемро пешвоз мегирад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Манчестер Сити бозингари навро аз дастаи Ривер Плейт овард. Номи ӯ Клаудио Эчевери мебошад. Ин футболбоз танҳо 17 сол дорад. Чаро Манчестер Сити ба ӯ таваҷҷӯҳ кард? Чанде пеш дар кишвари Индонезия чемпионати ҷаҳон байни наврасони то 17 сола баргузор шуд. Дар он ҷо Эчевери беҳтарин бозиро нишон дод. Футболбози ҷаҳони Аргентина яке аз беҳтарин бозингарон дар ин чемпионат буд. Ӯ дар рақобат бо Бразилия ҳатто хетрик кард. Аргентина дар ин мусобиқа танҳо зинаи чорумро гирифт, вале маҳорати ин бозингарро ҳама диданд. Ғайр аз ин, Клаудио Эчевери дар ҳайати Ривер Плейт дар байни калонсолон бозии хуб нишон дод ва дар мавсими гузашта дар 5 бозӣ 1 гол зад. Барселона бисёр талоши ҷалби ин бозингарро кард, вале чун ҳамеша ба Барса пул нарасид. Манчестер Сити аз таги бинии онҳо бозингари ҷавонро бо нархи 25 миллион евро аз Ривер Плейт мегиранд. Миллиардери бритониёӣ зодаи Манчестер Ҷим Редклиф 25% саҳмияҳои бошгоҳи футболи Манчестер Юнайтедро харид ва як бахши консерни ӯ Ineos Group идоракунии бахши варзишии МЮ-ро ба уҳда хоҳад гирифт. Ин созишнома рӯзи якшанбе аз ҷониби ҳардуи тараф эълон карда шуд, ҳам аз тарафи Глейзерҳо ва ҳам аз тарафи Редклиф. Ҷим Редклиф барои чоряки саҳмияҳои Манчестер Юнайтед 1.3 миллиард евро пардохт мекунад ва инчунин дар варзишгоҳи Олд Траффорд 300 миллион евро сармоягузорӣ мекунад. Оилаи Глейзерҳо 1 сол пеш эълон карда буданд ки харидори саҳмияҳои клубро меҷӯянд. Яке аз довталабон, бонкдори Қатар Шайх Ёсин бин Ҳамад Алтани омода буд таоми клубро ба маблағи 5 миллиард бихарад, аммо ҷонибҳо ба мувофиқа нарасиданд. Дар изҳороте ки ин созишномаро эълон мекунад, Редклиф гуфт ки Манчестер Юнайтед як созмони муваффақи тиҷоратӣ боқӣ мемонад, аммо дар вақтҳои охир дучори мушкилиҳои калон шудааст. Миллиардер ваъда медиҳад ки таҷриба ва дониши кормандони бахши варзиши консерни ӯ Ineos Sport ба клуб кӯмак хоҳад кард. Мо барои муддати тӯлонӣ дар ин ҷо ҳастем ва мо дарк мекунем ки дар пеш душвориҳо аст ки мо бо нерӯ, кордонӣ ва шавқу ҳавас онҳоро ҳал хоҳем кард. Мо ӯҳдадор ҳастем ки бо ҳама дар клуб, раёсат, кормандон, бозингарон ва мухлисон ҳамкорӣ кунем то ба рушди клуб кӯмак кунем. Мақсади умумии мо равшан аст. Ҳамаи мо мехоҳем ки Манчестер Юнайтедро дар баландиҳо бубинем, дар сатҳи баландтарини футболи Англия, Аврупо ва ҷаҳон, гуфт миллиардер. Консерни Ineos-и Редклиф аз нефтахимия оғоз ёфт, аммо ҳоло дар ин ва бисёр дигар соҳаҳо фаъолият мекунад. Шуъбаи варзишии ширкат Ineos Sport аз ҷумла 2 клуб футбол, Ниццаи Франсия ва Лозанни Швейтсарияро дорад. Тавре ки сардабири варзишии BBC қайд мекунад, анҷоми созишнома метавонад 1.5 то 2 моҳ тӯл кашад ва аз ин рӯ шояд кормандони Редклиф дар равзанаи хариду фурӯши зимистона натавонанд роҳбарии бошгоҳҳоро ба уҳда гиранд.
худи глейзерҳо соли 2005 манчестер юнайтедро ба маблағи 790 миллион фунт хариданд. Аз соли 2013 аз замони рафтани мураббӣ Алекс Фергюсон манчестер юнайтед ҳеҷ гоҳ дар премер лига ғолиб наомадааст ва умуман ноустувор ва ноком баромад мекунад. Дар чемпионат МЮ дар ҷои 8 қарор дорад. Инчунин аз лигаи чемпионҳо шармандавор дар ҷои охирин дар гурӯҳ қарор гирифт. Аз нигоҳи хароҷот, даромад ва шумораи мухлисон дар сартусари ҷаҳон манчестер юнайтед яке аз бузургтарин бошгоҳҳои футболи сайёра боқӣ мемонад. Зодаи манчестер Ҷим Редклифи 71-сола мегӯяд, ки ӯ тамоми умр мухлиси манчестер юнайтед буд. Дуруст аст, ки соли гузашта ӯ пас аз ихроҷи Роман Абрамович Челсии лондониро хариданӣ шуд, аммо ин кӯшиш бенатиҷа буд. боз ҳамон кори порина дар мо мегӯянд, ки Муҳаммад Салоҳ дар инстаграми худ боз ҳамаро ба рӯзи мавлуди Исои Масеҳ табрик кард. Чун қисми зиёди обуначиёни Салоҳ мардуми мусалмон аст, гапу чап дар шаҳрҳои ин пост хеле зиёд шуд. Ин соли аввал нест, ки ба чунин ҳолат бозингари африқоӣ гирифтор мешавад. Пости имсолаи Салоҳ дар 6 соат 76 000 комментария навиштанд. Рекорди соли гузашта зада шуд. Он замон пости ин футболбоз дар 8 соат 76 000 комментария гирифт. Имсол бозингари мисрӣ ба монанди соли гузашта акси оилавиро дар пеши арчаи солинавӣ нагузошт. Аз пости ӯ маълум мешавад, ки Салоҳ мехост имсол кори беҳтар кунаду қаҳру ғазаби бародарони мусулмонро нахезонад, вале мутаассифона барои ӯ имсол ҳам ранги ҳарсола шуд. 103 000 комментарияи 2 сол пешам бо эҳтимоли ғолиб зада мешавад. имсол Салоҳ ҷанг дар ховари миёнаро ҳам хотиррасон шуд, аммо ба таври вазеъ ишора накард, ки чӣ гап рафта истодааст. Обуначиён Салоҳро имсол ба чанд чиз гунаҳгор карданд. Якум, ӯ мардуми Фаластинро номбар накард. Онҳо ин ҷашнро барои динашон қайд намекунанд. Дуввум, ӯ номи Фаластинро ба забон наовард. Танҳо ҷанг дар ховари миёна гуфт, ки аз ин обуначиёни ӯ сахт норозӣ шуданд. Сеюм, ӯро шарманда хонданд, чунки мусулмонон ин идро қайд намекунанд. Хулос, Салоҳ боз худашро дар оташ андохт. Ҳамасола қисми зиёди обуначиёни ӯ ба муддати 1-2-3 рӯз барои қайд кардани ин ҷашн Салоҳро баъд мебинанд. Пас аз ин оҳиста оҳиста ҳамааш боз ба маҷрои худ бармегардад. дар даҳгонаи даъвогарон ба ҷоизаи туби тиллои нав ҳамчунин футболбозони зерин қарор доранд. Холланд дар зинаи чорум аст. Чунон менамояд, ки ҳама ба голзанӣ Эрлинг одат карданд ва оҳиста-оҳиста ӯ аввал аз 3 гуна, баъдан аз 5 гуна ва пасон аз 10 гунаам берун мешавад. Салоҳ дар зинаи панҷум қарор дорад. Ин футболбоз дар мавсими ҷорӣ дар Ливерпул фоиданокиаш боз бештар шуд. Дар голҳо ва ассистоҳо Муҳаммад Салоҳ дар Ливерпул ба худ ҳамтона дорад. Шояд ӯ дар ин рӯйхат боло рафтан гирад. Дар зинаи шашум Родри аз Манчестер Сити аст. Соли 2023 ӯ дар қатори номзадони асосӣ буд. Агар дар соли меомадагиам бозингари мазкур Манчестер Ситиро ба қуллаҳои баланд расонад, барои ӯ гирифтани туби тилло осонтар мешавад. Вале фаромӯш набояд кард, ки бозингари мавқеи ӯ бисёр вақт хизматҳояш паси парда мемонанд. дар мавқеи ҳафтум айни замон Антуан Гризман қарор дорад. Имсол Атлетико дар Ла Лига аз ҳама бештар гол мезанад ва дар ин кор хизмати Антоша басо бузург аст. ӯ ҳам яке аз бозингароне ҳаст, ки эҳтимолан дар ин ҷадвал боло меравад. Дар зинаҳои ҳаштум ва нуҳум ду бозингари дастаи Арсенал Букайо Сака ва Деклан Райс қарор доранд. онҳо ду футболбози муҳимтарин дар системаи Артета мебошанд. дар зинаи даҳум бозингари Манчестер Сити Хулиан Алварес қарор дорад. ин бозингар арзандаи мавқеъ аз ин ҳам болотар аст. ду бозингари сайёраи дигар Криштиано Роналдо ва Лионел Месси аз 10 гуна берун ҳастанд. Роналдо дар зинаи 17 буда, Месси дар мавқеи 19 қарор дорад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? Кадом футболбоз метавонад соҳиби ҷоизаи туби тилло дар соли 2024 гардад? Вариантҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, боридарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.